дуруди бепоён. Ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам ва тӯли ҳафта мешавад ки зиёд донишҷӯёне ки аз Тоҷикистон дар Русия таҳсил доранд ба ман саволҳои зиёд доданд. Ҳамаи онҳо савол доданд ки онҳо метавонанд дар оянда шаҳрванди Русия шаванд ва онҳо айни ҳол мехоҳанд ки РВП гиранд, яъне разрешение времени проживания. Яъне зиёд калимаҳоро ба русӣ ҳарф мезананд, чунки шумо дар Русия таҳсил доред ва хубтар мефаҳмед. барои ҳамин шумо фаромӯш насозед ки вақте ки аз ҳамон Тоҷикистон ба Русия омадед, дар аэропорт Русия бояд ба шумо мигратсиони карта дода бошанд. Дар ҳамон мигратсиони карта шумо бояд учёбаро таги учёбаро хат кашида бошед, яъне ки работа не учёба, шумо барои таҳсил омадед. Агар дар он работа навишта бошад, дар ҳамон ФМС анами проблема мешавад. аз ин сар мекунем ва ғайри ин шаҳодатномаи таваллуди шумо, паспорти шумо, агар оиладор бошед, амон хати закси шумо дар дасти шумо бояд бошад. агар инҳо набошанд, медонам паспорт доред ва дигарро набошанд, ҳатман онҳо лозим ҳастанд. шаҳодатномаи таваллуд, паспорт ва хати закс бошад. агар вай набошад, маълумотнома аз ҳамон идораи закси Тоҷикистон ки шумо умуман оиладор нашудаед ва ғайри ин аз духтурҳои махсус дар ин ҷо мегузаред, роҳхат метиҳанд ба шумо мегузаред ва сурати 3.5 ба 4.5 ва сертификати донистани забони русӣ. ҳатман бояд имтиҳон супоред, сертификат гиред ва госпошлина, яъне боҷи давлатӣ месупоред барои РВП супоридан. ҳамаи анами ҳуҷҷатҳоро бояд дар даст дошта бошед. ман видеои пештараамро дидаед ва саволҳо додаед, боз метавонед гӯш кунед ва ҳаминро ба шумо мефаҳмонам ки илова чӣ мегӯям. Илова ҳаминро мегӯям ки дар донишгоҳе мехонед, маълумотнома, справка семестра учёба мегиред ва ҳамон студентский билетро ҳам копия мекунед ва дар байни ҳуҷҷатҳо ҳамон бояд бошад. асос он аст ки шумо студент ҳастед, зиндагонӣ доред, таҳсил доред ва исбот мекунед ки шумо студент ҳастед. ҳаминро ба назар мегиранд ва ҳуқуқ надоранд ба шумо РВП надиҳанд. вақте шумо ки РВП гирифтед, метавонед баъд вид на жительство супоред, баъд метавонед шаҳрвандӣ супоред. асос бисёртар диплом мешавад. шумо дипломи шумо аз Русия аст, инро ба назар мегиранд ва ягон монеа намешавад. шумо агар ки то он вақт ягон ҷинояте содир накунед, ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир накунед ва бе ягон хато зиндагонӣ кунед ва бемалол шумо метавонед ки оянда шаҳрванди Русия шавед. дар асоси ҳамон дипломи Русия дар Русия зиндагонӣ кунед, кор ва фаъолият баред. дар амони худованд бошед. видеоро лайк монед то ки ба дигарон равад, дигар донишҷӯён низ истифода баранд ва ба саволҳои худ ҷавоб гиранд. дар амони худованд бошед.